шаб бахайр дӯстони гиромӣ. Гурӯҳи эҷодии барномаи гирди як даста дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар дили шаб қарор дорад. ҳоло соат тахминан 9:20 аст ва ин ҷо омадем мо ба сари дастаи хуҷанди хуҷандро мо мехостем дар барномаи гирди як даста хеле барвақт ба шумо муаррифӣ кунем, аммо сафари ин даста ба Туркия монеа шуд ва мо то ба имрӯз расидем ки Хуҷанд ба бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ояд ва мо ҳам дар бораи Хуҷанд ба шумо ҳарф мезанем. Дастаи Хуҷанд бори аввал дар солҳои охир тавонист ки машғулиятҳои тамриниву машқии худро дар кишвари Туркия барпо намояд. Албатта ин бесабаб нест, зеро дастаи Хуҷанд ҳанӯз аз замонҳои Иттиҳоди Шӯравӣ шароити Ҷумҳурии Социалистии Тоҷикистонро дар лиги дуввуми чемпионати СССР ҳимоя мекард ва то кунун баъди истиқлоли мамлакат низ ягон маротиба унвони чемпиониро сазовор нашудааст. 7 маротиба медалҳои нуқра, 5 маротиба медалҳои биринҷиро ба гардан овехтааст ва 4 маротиба соҳиби ҷом ҳам шудааст. Аз ин рӯ бо дастгирии ҳукумати вилояти Сурд бо мақсади омодагӣ ба мавсими соли 2021 ва ҳамчунин ҷоми конфедератсияи футболи Осиё футболбозони Хуҷанд ҷиддӣ ба мусобиқаҳои имсола омаданд. Оё ин омодагиҳо дар хориҷи кишвар ба дастаи Хуҷанд кӯмак мерасонанд? Хуб, бибиед ки Рустамҷон бори аввал дастаи Хуҷанд ба хориҷи кишвар ба тамринҳо рафт. Ин ба шумо чӣ дод? ин тамринҳо албатта ба мо кӯмаки калон мерасонад, чунки бисёр бозингарои мон таҷрибаи ҳамин хели бозиёро надоранд, чунки чемпионати Тоҷикистон камтар назар ба он давлатҳое ки мо ба он давлатҳое ки бозӣ кардем хело сустар аст ва он рақобате ки рафиқони дар он ҷо ба мо метиҳанд дар ин чиз дар ҷумҳурии худамон ҳамин чизо намерасад ва албатта ин чизо кӯмаки худро мерасонад, чунки мо мебинем тими миллӣ дастаи Истиқлол ҳамин сафарҳошон бисёр аст, ҳамин сафарҳои бозиҳои рафиқонаву дигар тамринҳои дар хориҷӣ, ҳамин чиз албатта ёрии худро мерасад ва мо ҳам боварӣ дорем ки ҳамин омадагии мо ки дар Анталия гузашт дар ин бозиҳои ҷоми АФК ба мо як ёрӣ мерасонад ки он рақибоне ки мо ҳастанд дар ин ҷоми АФК ино дастои бо таҷриба ҳастанд. Ба замин сабаб мо эҳсос мекунем ки ҳамин чизо ба мо кӯмакро мерасонад. Хуҷанд ба мавсими имсола бозингарони беҳтарини мамлакатро ба ҳайат ҷалб кард. Нозим Бобоҷонов ки ҳамеша узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон буду дар ҳайати Истиқлол ва Регритадаст бозӣ мекард, ба Хуҷанд гузашт. соли гузашта дар ҳайати Регритадаст 17 вохӯрӣ барпо карда 5 гол заду 1 маротиба бозингари даврҳо интихоб гардид. Дар мавсими имсола дар ҳайати Хуҷанд дар 6 вохӯрӣ иштирок карда 1 тӯбро ба дарвозаи ҳарифон зад. Аз 6 вохӯрӣ ӯро 3 маротиба иваз карданд. Ба ҳайати даста омадани Далер Ёдгоров хати миёнаи дастаи Хуҷандро мустаҳкам мекунад. соли гузашта Далер дар ҳайати дастаи Кӯктош ҳунарнамоӣ дошт. 3 гол ба номаш сабт шудаасту 15 вохӯрӣ гузаронидааст. Дар ҳайати Хуҷанд имсол 6 маротиба ба майдон омада 1 тӯб ҳам ба дарвозаи дастаи собиқаш Кӯктош равон кард. Парви Боқи Охунов ҳам аз дастаи Хатлон ба Хуҷанд гузашт. Пайваста дар бозиҳо ба майдон меояд. Бозингарони нав ба даста чӣ кӯмак карда метавонанд? бозии аввали чемпионати Тоҷикистон нишон додааст ки бозингаро хеле кӯмаки худро расонда истоданд ва аз ҳамин сабаб мо ин бозингароро ба даста даъват кардем ки дар ҳамин бозиҳое ки ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин бозиҳои байналмилалӣ ба мо кӯмак расонанд. соли ҷорӣ дар ҳайати дастаи Лиги олии чемпионати Тоҷикистон легионерҳои савияи бозиашон беҳтар ба ҳайати дастаҳо шомил шуданд. Дар дастаи Хуҷанд ҳам онҳо ҳоло аз беҳтаринҳоянд. Артём Сердюк дар 6 вохӯрӣ 5 гол зад ва охиринаш бо хетрик ба дарвозаи Исаравшан ҷамъбаст шуд.
ин бозингар дастпарвари клуби футболи Ростов аст ва соли гузашта дар дастаи Слуцки Беларус ҳунарнамоӣ кард. фикри ӯ дар бораи Хуҷанд ва чемпионати Тоҷикистон чӣ гуна аст? Ну, мне все нравится, все устраивает. Команда дружелюбная. Ну, представление вообще о Таджикистане и о Худжанде было другое. Но пока сам не посмотрел и очень приятно удивился, конечно. Да, что касается Худжанда, да, чистенько, везде убрано, да, у меня другое ощущение складывалось. И что касается по еде, то вопросов нет. Все очень, очень вкусно, да. Ну, изначально я как был знаком с Максимом Греком. Вот, у него узнавал про город, про команду. И уже в процессе на сборах, на тренировках уже со всеми знакомился, узнавал. И постепенно сыгрывались на тренировках, на играх товарищеских, на сборах в Турции. И как-то акклиматизацию, да, прошел достаточно быстро. А как чемпионат Таджикистана? Вы уже 3 гола забиваете, еще гол забиваете, вам легко гол забивать? Ну, не то, что сказать легко. Где играл в последнее время в Беларуси, там, если сравнивать, то там более техничный, как футбол. Там в пас играют, более комбинационный. Что касается чемпионата Таджикистана, то здесь много борьбы и навала вот в штрафную от команд соперников. Чего ожидаете от предстоящих игр на Кубке Африки? Ну, для меня это новый турнир. Я ни разу в Еврокубках, если в Европе играть, ни разу не играл. А это азиатская, это как Лига Европы, я так понимаю. То с нетерпением жду, чтобы показать себя, и команда достойно выступила на этом турнире. бағайр аз Артем Сердюк ба ҳайати даста дарвозабон Алексей Матросов аз Молдова ҳамроҳ шуд. ӯ ҳам аллакай бо Хуҷанд 6 вохӯрӣ анҷом дод. аз дарвозааш 5 тӯб гирифтааст. ҳамкишвари ӯ Максим Грек дар хати ҳимоя бозӣ мекунад. ӯ ҳарчанд дар Молдова ба воя расидааст, шаҳрвандии Қазоқистон ва Россияро дорад. дар ҳайати Хуҷанд як маротиба бозингари беҳтарин ва як тӯб ба самар расонидааст. ҳамеша дар ҳайати асосӣ ба майдон меояд. ягон маротиба иваз нашудааст. Самандар Очилови ӯзбекистонӣ ҳам аз 6 вохӯрии мавсими соли 2021 дар 5 то 8 дар майдон буд. ӯ ҳам ба бозии дастаи Хуҷанд таъсири мусбии худро мерасонад. ҳозир дар ҷаҳон чӣ бисёр аст дар олами футбол, агентҳои футбол, як дута миёнаравҳо, як дуташ бо онҳо ман хело шуд дӯст ҳастам ва ягон шартномае чиз надорам ба он агентҳо ва аз ҳамин сабаб ба он дӯстон як чизи худро дархости худро ба он расондам ва онҳо ба ман ҳамин бозингароро пешниҳод карданд ва ёрдам карданд ва мо тонистем ин бозингароро ба даста даъват кунем ва шартнома кунем. Артем Сердюкро мо аввал хело дар бораи он аз дигар бозингаро ва дигар дӯстое ки дар чемпионати Беларусия бозӣ мекунанд, аз онҳо албатта пурсидем ва он чизое ки ба таҷрибае ки Артем Сердюк дорад, мо боварӣ кардем ки ба мо кӯмак мерасонад ва ҳозира дар бозии ҷумҳурии Тоҷикистон мо дидаистем кӯмаки он расидааст ва бовар мекунем ки дар ҷоми АФК кӯмаки Артему, Максиму, Самандар ва варатаримон Алексей кӯмакашон ба мо мерасад. дар корномаи футболии дастаҳои кишвар чунин ҳолатҳое ба чашм расиданд ки легионерҳои гаронарзиш ба даста то анҷоми бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё даъват мешаванд ва пас аз он даста аз хизмати онҳо даст мекашад. Хуҷанд бо ин легионерҳояш баъди анҷоми конфедератсияи футболи Осиё ҳамкориро идома медиҳад ё не, пурсон шудем. Не, мо ин хеле мақсад надорем. мо мақсади мо ки дар бозингаро чи легионеро чи бозингарои худ то охири чемпионат ба мо кӯмак расонанд ва беғарзи ҷоми АФК мо мақсадои худро боз дорем дар чемпионати Тоҷикистон, дар ҷоми Тоҷикистон. аз ҳамин сабаб мо ба ино шартномаи яксола бастагием.
дар ҳайати дастаи хуҷанд бозингарони ботаҷриба ки солҳои зиёд шарафи ин дастаро ҳимоя мекунанд хеле зиёданд ва Дилшод Бозоров масъулияти сарвонӣ ё худ капитании дастаи хуҷанд вогузор шудааст. ӯ дар ҳайати дастаи хуҷанд соли 2018 14 бозӣ, соли 2019 20 ва соли гузашта 18 вохӯрӣ гузаронида дар маҷмӯъ ба дарвозаи ҳарифон 11 тӯб задаасту 2654 дақиқа майдондорӣ кардааст. имсол дар мавсими соли 2021 дар 6 вохӯрӣ бо 2 гол ва як мартабаи бозингари беҳтарини даврро ба худ ихтисос додааст. имрӯз тайёрии мо хеле хуб аст. тайёрии нағзи достем барои ҷоми конфедератсияи футболи осиё. хеле группаи хеле вай аст, сахт аст. гурӯҳ хеле хуб аст. Алтинасир, Хай Насаф ё командаи беҳтарини осиё гӯяма мешавад. Хай Алтинасир, хай медонем ки команда қатъи бозӣ кардагиам мо чӣ хеле бозӣ мекунам ҳамаша медонем. рӯзи 14 қатъио бозӣ дорем, ғалаба мехоҳем қатъио бозӣ. кадом даста ба назари шумо барои хуҷанд душвор мешавад гузаштан? хай чӣ хе гӯям, ягон хеле душвор намешавад. худо хоҳад моям тайёрии мо хеле хуб. мо имсол ина зборро хеле хуб гузаштем. ина бо чемпионата хеле хуб баромад дорем. мо барои ҳамашта тайёрем. имсол аз дастаи хуҷанд Фатулло Фатуллоев, Манучер Ахмедов, Муҳриддин Ҳасанов, Маъмур Икромов, Хуршед Бекназаров, Ойбек Абдуғафоров, Манучер Сафаров, Комрони Мирзонажод, Санҷар Рихсибоев, Маҳмадшарифи Саидхоҷа, Сироҷ Ҳамроев, Андрей Сидоров ва Ҷаҳонгир Эргашев рафтанд. ба ин нигоҳ накарда дастаи хуҷанд боз ҳам ҳайати худро пурқувват кард ва ҳоло имрӯз дар бозии аввалини ҷоми конфедератсияи футболи осиё бо дастаи Алтин Асири Туркманистон вориди рақобат мегардад. инак ҷоми конфедератсияи футболи осиё, ба назари шумо кадом хати дастаи хуҷанд имрӯз боз беҳбудӣ мехоҳад? ин барои беҳбудӣ албатта ин даста ҳама вақт дорад камбудӣ дорад ва албатта мо мехостем ки дар ҳар як бозӣ ба мо бозингар бисёртар бошад ва тонем ки дар ҳар як бозингар ба мо кӯмаки худро расонад. лекин ҳозира ҳамин бозингаро ба ҳамин бозингаро мо боварӣ дорем ва ба ҳамин бозингаро мақсади худро иҷро мекунем. ҳайати дастаи хуҷанд чунин аст. дарвозабонҳо Алексей Матросов, Далерҷон Баротов ва Соҳробҷон Юсупов. дар хати муҳофизат Самандар Очилов, Максим Грек, Фирдавс Чақалов, Парвиз Боқиев, Наимҷон Иброҳимзода, Фирӯз Холматов, Алишер Баротов. дар хати миёна Ҳоҷибой Зиёев, Абдулмӯмин Забиров, Эҳсон Бобоев, Нозим Бобоҷонов, Далер Ёдгоров, Ҷаҳонгир Алиев, Бахтиёр Чориев. дар хати ҳуҷум Артём Сердюк, Дилшод Бозоров, Парвиз Боқиохунов ва Тоҳир Малодӯстов. дӯстони хуҷанд аз ин даста дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё чӣ натиҷаро интизор шаванд? мухлисон албатта ҳама вақт ғалабаро интизор ҳастанд. албатта мо ҳам мехоҳем ки интизори ғалаба ҳастем ва мехоҳем ки ғалаба кунем. лекин футбол аст, мо аз ин чиз қафо худро намегирем. албатта ҳаракат мекунем ки дар ҳар як бозӣ меомадагӣ ғалаба кунем. ба ҳар дар гурӯҳи мо киро шумо кадом дастаро шумо фаворит ҳисоб мекунед? ин Насафи Ӯзбекистон аст ё Алтин Асири Туркманистон ё худ Алии Қирғизистон? хуҷандро ба назар намегиред? ба фикри ман аз рӯи таҷриба ва аз рӯе ки чемпионати Ӯзбекистон хело аз назар ба чемпионати Тоҷикистон ва Қирғизистону Туркманистон хело пурқувваттар аст. ба фикри ман фаворит ин якум дастаи Насаф аст ва албатта медонем ки таҷрибаи хубам дастаи Алтинасирам дорад. лекин чунки ман гуфтам, мо аз ин чиз наметарсем, мо ҳурмат мекунем. албатта рақибои худро медонем ки дастаи алаям хело хуб тайёрӣ дидааст ва як мақсади худро дорад. мо ҳам ҳаракат мекунем ки
мухлисоро албатта шод гардонем ва аз гурӯҳи худ ба даври дигар бироем. инак 14 май дастаи Хуҷанд дар ҳамин варзишгоҳ бо дастаи Алтин Асири Туркманистон бозӣ мекунад. Мо ба дастаи Хуҷанд барор мехоҳем ва умед дорем ки мисли Истиқлол ки бори аввал дар таърихи Лиги Чемпионҳои Осиё ҳамаро дар шигифт гузошт, Хуҷанди мо ҳам ҳамаро дар шигифт мемонад ва ба даври дигари бозиҳо мегузарад. Бо ҳамин орзуҳо барномаи имрӯзаи гирди як дастаро ба анҷом мерасонем. Хайр, то боздид. Space Joe.